ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Саид Мукаррам Шарифзода ва Мадина Назарова. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. тоҷикистон кишвари пешоҳанг, қабули боз як ташаббуси кишвари мо аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ. тарҳҳои сохтмонӣ, таҷдиди роҳҳо, техникаи роҳсозӣ, пайвастшавии роҳҳои байналмилалӣ, татбиқи лоиҳаҳои стратегияи нақлиётӣ дар кишвар бо суръати нав. ҳадафҳо равшан ва нишонрасанд. нерӯи барқ неъмати гаронбаҳои мо. сарфакорона истифодаи он масъулияти ҳар як шаҳрванди кишвар аст. масъулият ба хотири фардои дурахшон. ниҳолшинонӣ, бунёди боғҳои нав, васеъгардонии ниҳолхонаҳо, барномаи давлатии кабудизоркунии кишвар то соли 2040 бо суръат амалӣ мешавад. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. қадномаи маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид оид ба пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълони соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ бо иттифоқи оро қабул гардид. ин ташаббус ба баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқӣ, ҳифзи ҳуқуқи инсон ва таҳкими волояти қонун дар сатҳи ҷаҳонӣ равона шудааст. қабули қаднома мавқеи Тоҷикистонро ҳамчун кишвари пешсаф дар пешбурди ташаббусҳои байналмилалии ҳуқуқӣ боз ҳам тақвият мебахшад. гузориши ҳамкорони мо. May I take it that the Assembly decides to adopt draft resolution A/80/L.24. It is so decided. дар ҷаласаи 80-уми маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ки 12 декабр дар Нью-Йорк баргузор гардид, қадномаи фарогир ва таърихӣ дар бораи эълони соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ қабул шуд. ин қаднома дар натиҷаи пешниҳоди мушаххас ва ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардид. иёлоти муттаҳидаи Америка ба Тоҷикистон барои бардоштани ин мавзӯъ тариқи истифода аз ақли солим ва мантиқ ки ҳусни ҳамкории байналмилалиро бидуни сарборӣ барқарор мекунад, изҳори сипос менамояд. дар мавриди қабули ин қаднома мо аз Тоҷикистон барои гӯш андохтан ба нигарониҳои иёлоти муттаҳидаи Америка ва заҳмат кашидан барои такмил додани матни он бидуни расонидани таъсири манфӣ ва музокирот атрофи маърифати ҳуқуқӣ миннатдорӣ баён менамоем. иёлоти муттаҳидаи Америка омода аст бо ҳар кишваре ки бо пеша кардани ақли солим ҷиҳати сайқал додани малакаҳои шаҳрвандон, таҳкими институтҳои давлатдорӣ ва баланд бардоштани огоҳии ҳуқуқии мардумонаш бо мақсади некуаҳволии онҳо талош меварзад, шарикӣ кунем. мо аз Тоҷикистон барои кӯшишҳои он ҷиҳати муайян намудани ниёзҳои равшанаш барои рушд бидуни истифода аз амалҳои бюрократикӣ, ғайрисамаранок ва матлабҳои хом дар бораи иқлим, баробарии гендерӣ ва ҳадафҳои рушди устувор изҳори сипос мекунем. мо моили ҳамкорӣ дар мубодилаи дониш ва роҳандозии ҳамкории муштарак ҷиҳати пешбурди ин мавзӯи муҳим бо Тоҷикистон мебошем. ташаккур. ташаббуси мазкур ҳамчун идомаи таҷрибаи муваффақонаи миллии Тоҷикистон дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ пазируфта шуд ки соли 2024 дар кишвар ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ таҷлил гардид ва дар баланд бардоштани сатҳи фаҳмиши ҳуқуқӣ ва дастрасии шаҳрвандон ба маълумоти ҳуқуқӣ натиҷаҳои назаррасро ба бор овард. қаднома таъкид мекунад ки маърифати ҳуқуқӣ яке аз рукунҳои асосии ҷомеаи адолат, ҳифзи ҳуқуқҳои инсон, иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар идораи давлат ва дастрасии ҳама ба адолат мебошад. қарори қабулшуда соли 2027-ро ҳамчун соли таҳкими ҳуқуқшиносӣ барои ҳама кишварҳои узв эълон намуда ҳамгироии ҷаҳонӣ ба самти таҳсилоти ҳуқуқӣ, таҳқиқ ва паҳнкунии донишҳои ҳуқуқиро тақвият мебахшад. соли байналмилалии маърифати ҳуқуқ эълон кардани соли 2027 на танҳо дар ҳудуди як минтақа ё давлат, балки дар ҳудуди ҷомеаи ҷаҳонӣ, яъне ки дар ҳамаи давлатҳо барои оддитарин ҳуқуқҳои огоҳ шудан аз оддитарин ҳуқуқҳо мусоидат мекунад. вақте ки маърифати ҳуқуқии сиёсии аҳолӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ баланд бардошта мешавад, барои риояи қатъии қонунҳо дар ин ё он кишвар дар маҷмӯъ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ мусоидат мекунад. ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳар як давлат
تجربه بهترین دیگر دولت‌ها را می‌آموزند هنگام تهیه لایحه قانون‌ها و قبول کردن. یعنی امروز قبول گردیدن تشبس‌های سازنده و قانون‌هایی که در تاجیکستان قبول می‌گردد بار دیگر اثبات می‌گردد که مکتب بزرگ دولتداری محترم امامعلی رحمان می‌تواند در عرصه بین‌المللی برای پایدار کردن به دست آمدن صلح که بعضی از خلقیت‌های ملت‌ها هزار ساله آرزو میکنند، چندین ساله آرزو میکنند مساعدت کنند. این اقدام بی‌نظیر که از جانب جامعه بین‌المللی با دستگیری وسیع پذیرفته شد، تاجیکستان را همچون یکی از کشورهای پیشرفت در پیشبرد حقوق‌شناسی در سطح جهانی معرفی می‌نماید و سهم معتبر در تحکیم عدالت و حقوق انسان در عرصه بین‌المللی را نشان می‌دهد. بر اساس قطعنامه سال 2027 در تمام جهان فستیوال‌ها، همایش‌ها، معرکه‌های آموزشی، چاره‌بینی‌های علمی و عملی سطح بین‌المللی و ملی در موضوع حقوق و حقوق شناسی برگزار کرده می شوند تا سطح آگاهی حقوقی و احترام حقوق انسان در بین جامعه جهانی باز هم بلندتر شود. تشبس بین المللی پرزیدنت مملکت ادامه منطقی تشبس‌های سازنده قبلی قبول کرده است که آن می تواند برای پوره کردن جایهای خالیگی یا تکمیل دادن سندهای حقوقی بین المللی از جمله کنونسی‌ها که به واسطه به حقوق انسان علاقمندی دارد مساعدت نماید و در دایره اعلان کردن سال بین المللی معرفت حقوقی چندین سیمپوزیوم ها، کنفرانس ها و دیگر چاره‌بینی های مهم سیاسی سطح بین المللی علمی عملی دایر کرده می شود. آنها می تواند تا اندازه برای بلند برداشتن معرفت حقوقی نه تنها در حدود یک منطقه بلکه در حدود جامعه جهانی مساعدت میکند. تشبس نوبتی می تواند در عرصه بین المللی از آگاه شدن از حقوقهای عادی خود برای هر یک انسان، جامعه و شخصان واقعی حقوقی مساعدت میکند. از نگاه دیگر قطعنامه دخلدار در سطح بین المللی قبول شده یک قدم مهم در سمت تحکیم معرفت حقوقی به شمار رفته. روند همکاری کشورها را برای بلند برداشتن آگاهی حقوقی و احترام قانون باز هم گسترش می‌دهد. 12 دکبر اسامبله محیط زیستی سازمان ملل متحد ضمن اجلاس هفتم خود در قرارگاه یونپ در شهر نیروبی کنیا قطعنامه را درباره حفظ پیریخ‌ها و کریاسفر قبول نمود. قبول قطعنامه مذکور با اتفاق آرا در یونه 7 نقش مهم تاجیکستان را در پیشبرد روزنامه جهانی آب و اقلیم تصدیق می‌کند. گزارش در این خصوص. 12 دکبر اسامبله محیط زیستی سازمان ملل متحد ضمن اجلاسی هفتم خود در قرارگاه یونپ در شهر نیروبی کنیا قطعنامه را درباره حفظ پیریخ‌ها و کریاسفر قبول نمود. قطعنامه مذکور که با تشبس جمهوری تاجیکستان و جمهوری پیرو پیشنهاد گردید از جانب جامعه جهانی دستگیری یافت که این رضایت عمومی عاید به ضرورت فوری حفظ پیریخ‌های در حال آبشوی گواهی می‌دهد. جامعه جهانی امروز امکان دارد که به هم آید و سر مسئله کاهش پیریخ‌ها تدبیر اندیشی نماید. جمهوری تاجیکستان با پیشنهاد جانبداری و پیشرفتی خود در این مسئله همه کشورها را از مهمیت و تا کدام اندازه مبرم بودن همکاری در سمت حفظ پیریخ‌ها آگاه کننده است. امروز زیاده از 2 میلیارد آدم آب را استعمال می‌کند که توسط پیریخ‌ها تامین می‌شوند. همه ما باید اولا چه اندازه مهم بودن مسئله کاهش پیریخ‌ها را درک کنیم و بعداً چگونه سهمگذار بودنمان را در پیشگیری آن اندیشیم. قبول و ماهیت این قطعنامه از آن عبارت است که ما در یک جایگاه باید کار کنیم، همکاری‌هایمان را به راه مانیم، تبادل بهترین تدبیرها را داشته باشیم تا اینکه در نشست‌های بعدی سازمان ملل متحد از دستاوردها و موفقیت‌ها در حل مشکلات گلوبالی نتیجه گیری نماییم. این دستاورد مهم برای کشورهای بلندکوه و قدم جدی در تطبیق عملی عهدهداری‌های میباشند که قبلا در سطح عالی سیاسی قبول شده بودند.
қабули он бо ташаббуси глобалии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон асос ёфтааст ки бар мабнои он маҷмаъаи умумии созмони милали муттаҳид соли 2025-ро ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025-2034-ро ҳамчун 10-солаи амал барои илмҳои криосферӣ эълон намуд. қадномаи мазкур ҳифзи криосфераро дар ваколатҳои асосии барномаи муҳити зисти созмони милали муттаҳид мустаҳкам менамояд. дуруд ба шумо. қабули қадномаи махсуси созмони милали муттаҳид оид ба ҳифзи пиряхҳо воқеан як қадами муҳиме аст дар ҳифзи ин неъматҳои барои аҳли башар зарурӣ, зеро метавонад оғози боз ҳамкориҳову ҳамбастагӣ ва ҳамдигарфаҳмиҳои нав миёни кишварҳои ҷаҳон гардад дар самти ҳифзи пиряхҳо, чораандешиҳо дар шароити тағйирёбии иқлим ва умуман ҳифзи экология. Вазъият ҳамкории қатъиро тақозо менамояд, чунки ҳолати пиряхҳо нишон медиҳад ки шумораи онҳо сол то сол кам шуда истодаанд. мо кӯшиш менамоем ки бо Тоҷикистон дар ин робита ҳамкориҳоямонро ҷонок намоем. қабули қадномаи мазкур бо иттифоқи оро дар юнея 7 нақши муҳими Тоҷикистонро дар пешбурди рӯзномаи ҷаҳонии об ва иқлим тасдиқ мекунад. қадномаи мазкур барои тамоми минтақа як дастоварди бесобиқа ба шумор меравад. ин нахустин ва то ҳол ягона қаднома дар таърихи ассамблеяи муҳити зисти созмони милали муттаҳид аст ки муаллифи он кишвари осиёи марказӣ ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. پانزدهم دکبر ساعت 10 در شهر دوشنبه اجلاسیه چهارم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم برگزار می‌گردد. اعضای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان 14 دکبر سال 2025 از ساعت 9 تا ساعت 17 و 15 دکبر سال 2025 از ساعت 8 تا 9 در شعبه تشکیلی دستگاه مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به قید گرفته می‌شود. تلفن ها برای تماس 221 98 35 223 19 48. ادامه اخبار. با مقصد سزاوار استقبال نمودن جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه مومن‌آباد بنیاد 241 انشاءات به نقشه گرفته شده، کارهای بنیادی در این سمت ادامه دارند. در زمینه توجه و دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و اقدام و تشبس‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ساکنان و صاحبکاران وطنی نیز بهر اجرای هدف‌های سازنده سهمی نظر رس دارند. گزارش در این خصوص. ноҳияи муъминобод гӯшае аз тоҷикистони соҳиби истиқлол бо азму иродаи қавию иқдому ташаббускориҳои сокинони ватандӯст дар заминаи татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат ва амалисозии нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ айни ҳол дар марҳилаи рӯ ба пешрафту тараққиёт қарор дорад. сокинон ин ҳама ободониву бунёдкориҳоро самараи истиқлоли давлатӣ дониста бо нишони ифтихор ва муҳаббату садоқат доштан ба ватан ҷиҳати иҷрои корҳои ободониву созандагиҳо саҳмгузорӣ карда истодаанд. дар заминаи амалисозии ҳадафҳои созанда аз маҷмӯи иншооти ҷашнӣ ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ 25 иншоот дар соҳаи маориф, 22 иншоот дар бахши саноат, дар соҳаи тандурустӣ 20 иншоот, фарҳанг 6 ва дар соҳаи варзиш бунёди 22 иншоот ба нақша гирифта шуда то кунун 182 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ки 75% иҷрои нақшаро ташкил медиҳад. ҳоло марҳилаи корҳои бунёдӣ дар сохтмони роҳҳои мошингард, марказҳои хурду бузурги хизматрасонӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншооти гуногун таъинот дар ҷамоатҳои деҳот ва маркази ноҳия бо маром идома доранд. 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор ҷашн гирифтан барои мардуми сарбаланди ноҳияи Муъминобод боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст. нақшачорабиниҳое ки имрӯз аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Муъминобод рӯи кор омадааст ҷиҳати беҳбуд бахшидани сатҳи некуаҳволии мардум, инфрасохторҳои сайёҳӣ, хизматрасонӣ ва дигар муассисаҳое ки баҳри
рушд ва равнақ додани фаъолияти имрӯза ва минбаъдаи соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия мусоидат мекунад, бисёр фароҳам оварда шудааст. айни замон дар маркази ноҳияи муъминобод марҳилаи ибтидоии амалисозии муҳимтарин лоиҳа бунёди 4 бинои баландошёнаи истиқоматӣ оғоз гардида, корҳои сохтмонӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои соҳавӣ ҷараён дорад. тибқи лоиҳа бинои истиқоматӣ дар шафати ҳамдигар бунёд шуда аз таҳхона ва 9 ошёна иборат мебошанд. масоҳати умумии майдони иншооти бунёдшаванда 0.5 гектар қитъаи заминро ташкил дода, фароҳамсозии тамоми шароити хизматрасонӣ ва истиқоматӣ бо таъмини инфрасохтори зарурӣ дар назар дошта шудааст. корҳои бунёдӣ аз ҷониби ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди инсоф иншоот амалӣ карда мешавад. ҳоло раванди мустаҳкаму устуворгардонии таҳкурсии иншоот идома дошта, муҳлати иҷрои пурраи корҳои сохтмонӣ давоми 2 сол муайян гардидааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти гуногуни ба нақша гирифташуда ва афзоиши истеҳсолот, рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ ба таври бесобиқа таъмин гардида, симои зоҳирии ноҳия боз ҳам зеботар шуда, шароити беҳтари зиндагӣ ва фаъолият барои сокинон фароҳам мегардад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи муъминобод, ахбор. дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон ҷиҳати фароҳам сохтани шароиту имконоти мавҷуда барои сокинон, корҳои созандагӣ ҷараёни тоза дорад. аксари иншооти ҷашни ба нақша гирифташуда мавриди истифода қарор гирифта, дар боқимонда кор идома дорад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар ноҳияи Ёвон ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дошта, як қатор лоиҳаҳои муҳими иҷтимоӣ амалӣ гардида истодаанд. дар ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх сохтмони майдони васеъи бозии футбол бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳмгузории худи сокинон ба марҳилаи анҷомёбӣ расидааст. иншооти мазкур барои наврасону ҷавонон имкониятҳои беҳтари машғулиятҳои варзиширо фароҳам оварда, ба тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат хоҳад кард. ҳамзамон дар ҳамин ҷамоат дар доираи корҳои ободонӣ ва ҷиҳати сарфаи нерӯи барқ дар яке аз бунгоҳҳои тиббӣ насби панелҳои офтобӣ ба роҳ монда шудааст. ин амал барои таъмини муассисаи тиббӣ бо манбаи устувори нерӯи барқи тоза замина мегузорад. мо гуфтанам ояд ки дар ҳудуди ҷамоат роҳҳои байнидиҳаӣ 7.2 километр мунфарш, 16.5 километр битонпӯш ва 17 километр сангфарш карда шуд. чунин иқдомҳо муҳити зисти деҳаро зеботар гардонида, ба беҳбудии шароити зиндагӣ ва рушди иҷтимоию иқтисодии ҷомеа мусоидат менамояд. корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳия минбаъд низ идома дошта, барои амалисозии лоиҳаҳои нав имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда мешавад. бо татбиқи нақшаҳои созандагӣ, инфрасохтори ноҳияи Спитамен мукаммал ва сатҳу сифати зиндагии сокинон боз ҳам беҳтару хубтар мегардад. ҳоло дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар марказ ва деҳоти ноҳия корҳои сохтмонӣ дар бештар аз 50 иншоот идома дорад. маълумоти бештар дар гузориши навбатӣ. дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати мамлакат дар тамоми самту соҳаҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада 648 иншооти гуногун таъинот сохта ба истифода дода шуд. бо бунёди иншооти гуногун симои марказ ва деҳоти ноҳия ба таври назаррас тағйир ёфта, сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. ҳамакнун кору амали ҳамагон, хоса соҳибкорон ва сокинони ноҳия ба он равона шудааст ки то моҳи сентябри соли 2026 боз 150 иншооти дигар бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. бо ин мақсад ҳоло дар марказ ва деҳоти ноҳияи Спитамен корҳои сохтмонӣ дар иншооти гуногун бо маром идома дошта, дар раванди тақвияти амалҳои созандагию бунёдкорӣ саҳми соҳибкорону аҳолӣ назаррас арзёбӣ мешавад. доир ба ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон 635 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то ба имрӯз бо назардошти иншоотҳои иловагӣ дар ноҳияи 648 адад иҷро гардид ки ин 102% нақшаро нишон медиҳад. дар маркази ноҳия асосан сохтмонҳои биноҳои баландошёна ба назар гирифта шудааст ки дар ошонаҳои якум ва дуюми он марказҳои савдои хизматрасонӣ барои
زیاد نمودن جایهای کاری و مردم ساخته شده ایستادند. اینچنین در مرکز ناحیه بینای شعبه معارف ساخته شده ایستاده است با دستگیری شخصان سخاوت پیشه. اینچنین با حشر عمومی 8 مؤسسه‌های مکتبی و تا مکتبی ساخته شده ایستادند. در راهی رسیدن به هدف‌های معین شده در برابر ساخته به استفاده دادن انشاءات تعیینات استحصالی و اجتماعی، تعمیر و نوسازی راه‌های ماشینگرد نیز در محور فعالیت مقامات محل قرار دارد. سال روان این روند در 6 جماعت شهرک و دهات ناحیه تقویت یافته با سهمگذاری مقامات محل، صاحبکاران و اهالی بیشتر از 80 کیلومتر راه‌های ماشینگرد پرره منفرش کرده شد. در ناحیه اقدام‌های سازنده مردم دهات سربند قابل ستایش است، زیرا مردم در سرجمعی و متحدی امسال 17 کیلومتر راه‌های محلی را منفرش نمودند. در مجموع در دوره آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی در دهات سربند با سهم مقامات دولتی، صاحبکاران و اهالی 57 انشاءات ساخته به استفاده داده شد. مردم سازنده دهات نقشه دارند که تا ماه سپتامبر سال روان باز 20 انشاءات گوناگون تعیینات را ساخته به استفاده دهند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ناحیه سپیتامن، اخبار. дар доираи ташаббусҳои маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёди муассисаҳои таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳои дурдасти кишвар афзудааст. дар шаҳри панҷакент низ ба бунёди муассисаҳои соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. шарҳи бештари хабар дар гузориши ҳамкорони мо. корҳои сохтмонии бинои муассисаи таълимии рақами 54 деҳаи фороби деҳоти фороби шаҳри панҷакент аз моҳи майи соли равон оғоз гардида буд. ин бино аз ҷониби соҳибкори ватандӯсти деҳаи фороб ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ сохта шуда дар арафаи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. мо соҳибкорони ҷамоати деҳоти шаҳри панҷакент зери ташаббуси созандагӣ ва бунёдкории ҷаноби олӣ тасмим гирифтем ки дар деҳаи худамон як мактаби замонавӣ бунёд намоем. дар оянда кӯшиш менамоем ки барои ободии диёри худ саҳми арзандаи худро гузорем. ҷамоати деҳоти фороб яке аз деҳоти дурдасти шаҳри панҷакент ба ҳисоб меравад ки наздик ба 12 000 нафар аҳолӣ дорад ва бинои нави муассисаи таълимӣ барои зиёда аз 800 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. дар бинои пешина синфхонаҳо барои ҷараёни таълим намерасиданд ва акнун бунёди бинои нав ин мушкилотро пурра бартараф менамояд. иншооти замонавии соҳаи маориф дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сохта шуда ҳадаф аз бунёди муассисаи наву замонавии таълимӣ фароҳамсозии шароити арзанда барои таълиму тарбияи насли наврас аст. дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи шуғнон корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ бо маром идома дорад. дар ин замина сохтмони парки саноатии технологӣ бо фарогирии 5 корхонаи истеҳсолӣ ва сохтмони гармхонаи замонавии доим амалкунанда идома доранд. шаҳри мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат баҳри арзанда истиқбол гирифтан аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои бунёдиву созандагӣ дар ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон вусъати тоза касб намуда ба ҳолати кунунӣ дар 29 иншоот корҳои сохтмонӣ идома доранд. бунёди парки саноатии технологии ноҳияи шуғнон, марказҳои хизматрасонӣ ва гармхонаи замонавӣ дар масоҳати 40 сотиқ замин далели равшани ин гуфтаҳо буда феълан дар онҳо корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. сохтмони парки технологӣ дар ҷамоати деҳоти поршеневи ноҳияи шуғнон аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ маҳсуб ёфта дар рушди иқтисоду иҷтимоии ин минтақа такоди нав хоҳад бахшид. дар парки мазкур 5 корхонаи истеҳсолӣ, корхонаи истеҳсолии симтур, корхонаи истеҳсоли симтур, корхонаи коркарди меваю сабзавот ва маҳсулоти гӯште, корхонаи истеҳсоли маҳсулоти бетонӣ, корхонаи истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ ва корхонаи коркарди алюминӣ пешбинӣ шуданд. корҳои
бунёдӣ дар иншооти мазкур ҷараён дошта, соҳибкорони маҳаллӣ талош менамоянд ки рафти корҳои бунёдиро дар муҳлати муайян гардида ба итмом расонанд. мақсад асосии ин корхона яъне ҷойи корӣ муайян намудан ва тақвият додани соҳаи иқтисодӣ дар ноҳияи шуғнон аст. ҷоизи зикр аст ки саноаткунонӣ бо суръати кишвар яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар ноҳияи шуғнон соли ҷорӣ корхонаҳои зиёди саноатӣ ба фаъолият оғоз намуданд. айни ҳол дар бунёди парки саноатии технологӣ дар деҳаи пашори ноҳияи шуғнон зиёда аз 30 нафар сохмончиён ба арматурбандию бетонрезӣ машғул буда масъулаи сохмонӣ пурра дастрас мебошад. корҳои сохмонӣ бо ҷалби сохмончиёни маҳаллӣ ба роҳ монда шуда, итминон меравад ки бо иҷрои талаботи муосири сохмонӣ корҳои бунёдӣ бо сифати баланд ва дар рӯзҳои муайяншуда анҷом дода мешаванд. дар ин замина имрӯз дар бунёди гармхонаи муосир ки дар масоҳати 40 сотиқ замин сохта мешавад низ корҳои созандагӣ ҷараёни тоза доранд. сохмони гармхонаи замонавӣ дар деҳаи пашори ҷамоати деҳоти поршенев яке аз иншооти калон ба ҳисоб рафта, сохмони онро ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ситоиш ба ҳуда дорад. аз гуфти мутасаддиён 70% корҳои сохмонӣ аллакай анҷом ёфтанд. айни ҳол кори насби поликарбонат идома дорад. аз моҳи июл кори сохтмонӣ сар шуда муддати 2 моҳ корҳои бетонӣ ва насби панҷараҳоро ба итмом расонидем. дар назар аст ки гармхона дар оянда тавассути оби гарм, буғ ва қувваи барқ гарм карда мешавад. дар дохили гармхона ҳамзамон сохтани гармкунакҳои аловӣ дар назар дошта шудааст. маврид ба зикр аст ки гармхонаи замонавӣ мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шуда, бино ба маълумоти мутахассисон дар дохили он системаҳои вентилятсия, системаҳои парвариш ва системаҳои мувофиқи эҳтиёҷот муҷаҳҳаз карда мешавад. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи шуғнон, ахбор. дар натиҷаи корҳои назоратии кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғд ҳолати истифодабарии ғайриқонунии нерӯи барқ аз тарафи кормандони шабакаҳои барқи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. тағйирёбии иқлим, камбориши фаслҳои сол ки дар кишварҳои ҷаҳон ба амал омаданд ва табиати кишвари мо ки тавлиди энергияи сабз аз он вобастагии калон дорад бетаъсир набуда, дар фасли зимистон норасоӣ сарборӣ ба шабакаҳои барқӣ зиёд мегардад. новобаста аз вазъи ба вуҷуд омада ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми имконияту воситаҳо ҷиҳати бо нерӯи барқ таъмин намудани аҳолӣ фаъолияти корхонаву муассисаҳо истифода менамояд, то хонаи сокинон равшан, кори корхонаву ташкилот пеш равад. дар баробари андешидани чораҳои зарурӣ, корҳои фаҳмондадиҳии кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғд ошкору ба ҷавобгарӣ кашидани шахсони ба қонуншиканӣ роҳ дода, ҳанӯз ҳам ҳолатҳои қонуншиканиҳо дар истифодаи барқ ҷой доранд, ки на танҳо аз ҷониби аҳолӣ, соҳибкорону шахсони алоҳида, балки кормандони шабакаҳои барқӣ низ анҷом додаанд. дар рафти корҳои назоратию фаҳмондадиҳии кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғд муайян гардид, ки аз зеристгоҳи барқии Ғафуров 110 киловолт ва зеристгоҳи барқии саристгоҳ 35-6 киловолт воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 4 ноқили барқӣ бе қайд ва бе иҷозату пайвасти ҳисобкунаки барқӣ хати барқ кашида истифода мешавад. дар шафати зеристгоҳи барқии Ғафуров хонаи истиқоматии Раҳматуллоевҳо ҷойгир аст, ки аъзои оила Раҳматуллоев Амирҷон, Раҳматуллоев Иззатулло ва Раҳматуллоев Бахтиёр солҳои зиёд аст ки ба ҳайси барқчи навбатдори зеристгоҳи барқӣ кор карда маош мегирифтанд ва ҳамчун корманди шабакаҳои барқӣ масъуланд, ки нигоҳдории ҳолати зеристгоҳ пешгирӣ аз садамаҳоро таъмин намоянд. ба ҷои иҷрои масъулияти ба зимма дошта худ дидаю дониста ба қонуншиканӣ роҳ доданд. масалан, аз зеристгоҳи барқии Ғафуров 110-6 киловолт бе ҳисобкунаки барқӣ бе иҷозат 3 ноқили барқии 2 ба 10 миллиметра хати барқ ба манзили истиқоматии худ кашида барои пур кардани қувваи барқи нақлиёти барқӣ, кори устохонаи таъмири нақлиёт ва фарши гарми манзили истиқоматӣ, гармкунаки барқӣ ва дигар таҷҳизоти барқии манзили истиқоматӣ, ки дар маҷмӯъ бо тавоноии 12 киловатт мешавад, истифода мебурданд. ҳамчунин аз зеристгоҳи барқии саристгоҳ, ки дар шафати зеристгоҳи барқии Ғафуров ҷойгир аст, хати барқ ғайриқонунӣ кашида дар ошхонаи манзили истиқоматӣ истифода мебурдааст, ки ду таҷҳизоти барқӣ 3 киловатт иқтидор дорад.
дар ҳоле ки аъзои оила ҳамчун кормандони шабакаҳои барқӣ маҳсуб меёфтанд ва масъул буданд ки дигар шаҳрвандонро ҷиҳати истифодаи барқ пешгирӣ аз қонуншиканиҳо огоҳ созанд, худ ба чунин амал даст задаанд. дар рафти гузарондани корҳои назоратӣ аз тарафи кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи суғд ошкор карда шуд ки кормандони шабакаҳои барқӣ худсарона бидуни ҳисобкунаки барқӣ аз трансформатори эҳтиёҷоти хоҷагии зеристгоҳи барқии Ғафуров ва сари истгоҳ барои хонаи истиқоматиаш ноқили барқиро худсарона пайваст намуда, нерӯи барқро барои таҷҳизотҳои барқии хонаи истиқоматӣ ва нуқтаи зарядпуркунии автомобили барқии шахсиаш истифода бурдааст. дар рафти муайян намудани ҳолати мазкур барои ба шубҳа андохтани кормандони раёсати агентӣ аз тарафи навбатдори зеристгоҳ трансформатори эҳтиёҷоти хоҷагӣ пешакӣ хомӯш карда шуд ва дар рафти ёфтани ноқили барқии худсарона пайваст гардида ин қоида вайронкунӣ муайян гардид. аз ноқили барқие ки беҳисобкунаки барқӣ аз трансформатори эҳтиёҷоти хоҷагии зеристгоҳи барқӣ пайваст карда шуда таҷҳизотҳои барқии хонаи истиқоматии мазкур бо тавоноии 15 киловатт пайваст карда шудааст. табре аз агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд, дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва санҷишҳои мустақилонаи кормандони агентӣ давоми 11 моҳи соли 2025 дар миқёси ҷумҳурӣ 2387 ҳолати вайронкунии қоидаҳои истифодаи энергияи барқ ошкор шуда, ҳаҷми энергияи барқи тасарруф гардида 175 миллион киловатт-соат ва маблағи зиёда аз 233 миллион сомониро ташкил медиҳад. нишондиҳандаи мазкур дар қиёс ба ҳамин даври соли гузашта 228 миллион сомонӣ ё 39.2 маротиба зиёд мебошад. дар натиҷа нисбат ба 3411 нафар шахсони масъул ва кормандони шабакаҳои барқ парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуданд. дар баробари ин тибқи хулосаҳои агентӣ нисбат ба гунаҳкорон зиёда аз 100 парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз шудааст ва боз дар самти истифодаи нерӯи барқ, коҳиши талафот, пешгирӣ аз истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ чораҳои қатъӣ андешида мешавад. кормандони прокуратураи ноҳияи Рашт се ҳолати камнишон додани қувваи барқи истифодашуда ба маблағи беш аз 22 000 сомониро ошкор намуда нисбати 3 нафар шахсони воқеӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз намуданд ки бо ҳукмҳои суд маҳкум шуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. прокуратураи ноҳияи Рашт ҷиҳати истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ санҷишҳои прокурориро мунтазам роҳандозӣ намуда, дар ин муддат се ҳолати кам нишон додани нерӯи барқ истифодашуда, тамға ва болопӯши ҳисобкунакҳои барқии манзилҳои истиқоматиро кандаву бо роҳи сунъӣ гардиши ҳисобкунакро нигоҳ доштанд ва ба ин роҳ аз пардохти ҳаққи истифодаи қувваи барқ ба маблағи 22 264 сомонӣ канораҷӯӣ намудани муштариёнро ошкор карданд. дар ин замина нисбати 3 нафар шахсони воқеӣ се парвандаи ҷиноятӣ бо аломатҳои моддаи 253 қисми 1 кодекси ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида бо ҳукми суди ноҳияи Рашт маҳкум карда шуданд. ҳамзамон дар рафти санҷишҳои прокурорӣ ба ҷараёни ҷамъоварии маблағҳои ҳаққи истифодаи қувваи барқ диққати ҷиддӣ дода мешавад. аз ҷумла дар натиҷаи санҷишҳо ошкор гардид ки аз ҷониби корманди шабакаҳои барқи ноҳияи Рашт Саидов Рамз Нуриддинович маблағи ҳаққи истифодаи қувваи барқро ба маблағи 23474 сомонӣ давоми 3 сол ғайриқонунӣ тариқи нақдӣ ҷамъоварӣ карда, ҳуҷҷатҳои пардохтиро тариқи қалбакӣ омода ва маблағи ҷамъоваришударо ба манфиати шахсии худ сарф кардааст. дар доираи ин ҳолатҳо аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Рашт парвандаи ҷиноятӣ бо аломатҳои моддаҳои 245 қисми 2 банди Г 323 ва 295 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда бо ҳукми суди ноҳияи номбурда маҳкум карда шудааст. кормандони прокуратураи ноҳияи Рашт бо мақсади пешгирӣ намудани қонунвайронкуниҳо корҳои фаҳмондадиҳиро дар доираи тағйири иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон бо кормандони соҳаи энергетика, ташкилоту корхонаҳо ва муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ мунтазам баргузор менамоянд, то пеши роҳи истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ, талафот ва саркашӣ аз пардохти саривақтии ҳаққи қувваи барқ пешгирӣ карда шавад.
тақдими шоҳасари безаволи ҳаким абулқосими фирдавсӣ шоҳнома ба аҳолии тоҷикистон ки бо иқдоми неку фарҳангпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳандозӣ гардидааст, дастраси сокинони ноҳияи қубодиён гардид. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. тақсим намудани ин шоҳасар ки бо дастури сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳар як хонаводаи аҳолии кишвар пешбинӣ шудааст, имрӯз дар ноҳияи қубодиён сурат гирифт. ин иқдоми наҷибу сабақомӯзи пешвои миллат ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии тоҷикистон рӯи кор гирифта шуда, ҳадаф пеш аз ҳама эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносиву худогоҳии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстиву ватанпарастии мардум ба хусус наврасону ҷавонон мебошад. шоҳнома ин худ панд аст, ин худ хират аст, ин худ диловарӣ аст, ин худ шуҷоат аст, ин худ паҳлавонию ватандӯстию ҳувияти миллӣ аст. ман боварӣ комил дорам ки ҳар як хонадоне ки ин китобро мегираду мутоила менамояд, аз ин ҳам ҳисси баланди миллӣ ватандӯстӣ ҳувияти миллии онҳо баланд мегардад. сокинони ноҳияи қубодиён низ бо дастрас гардидани ин ганҷинаи бебаҳои таърихӣ ки таҷассумгари одобу ахлоқ ва фарҳанги оламшумули миллати тамаддунофари тоҷик мебошад, изҳори хушнудӣ карданд. мо бисёр хушҳол шудем мана ин китобро гирифта насиб боша мана 10 небара дорам, небараомда мехононам, нишон метиҳам, достонҳоро аз ёд мекунанд. бояд ёдовар шуд ки шоҳномаи безаволи ҳаким абдулқосим фирдавсӣ бузургтарин шоҳасари мардуми ориёнажод ва ганҷинаи ҳикмату хирад ба ҳисоб меравад. маҳз ин иқдом аз ҷониби пешвои муаззами миллат нишонаи арҷгузорӣ ба аҳли зиё ва идомабахши ҷодаи эҷодкориву баланд гардонидани сатҳи илмомӯзии аҳли ҷомеа мебошад. албатта имрӯз боиси хушнудӣ ва сарфарозии сокинони тамоми ноҳияи қубодиён аст ки тӯҳфаи гаронарзиши асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон асари безаволи шоҳномаи ҳаким абулқосими фирдавсӣ ба ноҳияи мо расид ва имрӯз мо ба 27824 хоҷагии ноҳия тақсимотро шурӯъ кардем. тибқи ҷадвал ҷараёни тақсимоти тӯҳфаҳо ба аҳолӣ давом дорад. ҳар як сокини ноҳия бо қаноатмандӣ аз дастрасӣ пайдо намудан ба ин мероси адабӣ изҳор намуданд ки баҳри мутолиаи он ва бархурдор гаштан аз муҳтавои ин шоҳасар талош хоҳанд кард. дар вилояти хатлон мавсими нави ниҳолшинонӣ оғоз гардида, дар ин замина шинонидани ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ ва сояафкан дар талу тепа ва шафати роҳҳои мошингард идома дорад. вобаста ба тадбирҳои экологӣ дар вилояти хатлон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар заминаи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бобати вусъати корҳои сабзгардонӣ дар кишвар бо иштироки масъулини вилояти хатлон ва кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба маъракаи ниҳолшинонӣ дар вилоят оғоз бахшида шуд. ин иқдоми экологӣ аз деҳаи даҳанаи деҳоти ғалообод ва шаҳраки хуррамшаҳр шурӯъ шуда дар дигар минтақаҳои вилоят идома хоҳад ёфт. масъулин аз нақшаи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон барои давраи то соли 2040 ва нақшаи амалии он барои солҳои 2025-2026 шинос шуданд. қайд гардид ки шинонидани беш аз 600 000 бех ниҳол, 9 миллион гулу гулбутаҳо ва 244 000 метри мураббаъ майсазоркунии дурнамои имсолаи вилоятро ташкил медиҳад ки ҳоло кор дар ин самт бо шеваи хоса ҷараён дорад. дар рӯзи аввали маъракаи ниҳолшинонӣ дар ҳудуди деҳаи даҳанаи ҷамоати деҳоти ғалообод зиёда аз 2800 ниҳоли ҳамешасабзу ороишии дарозумр шинонида шуд. қисмати дигари тадбири имрӯза вохӯрии масъулон бо сокинону бошандагони ин минтақа буд. зимнан таъкид гардид ки сарсабзу хуррам нигоҳ доштани муҳит пеш аз ҳама масъулияти бузурги шаҳрвандӣ ба ҳисоб рафта масъулияти баландро талаб менамояд. дар ин росто дар деҳаи фуруғдеҳи деҳоти ҳилолии ноҳияи хуросон масъулин хати оби нӯшокиро ба истифода қарор доданд. бо амалӣ гардидани ин лоиҳаи муҳим сокинони деҳа бо оби тозаи ошомиданӣ
таъмин гардиданд. ин дар ҳоле аст ки солҳои дароз дар ин минтақа норасоии оби ошомиданӣ мушоҳида мешуд ва ҳамакнун бо иҷрои як тарҳ ба ин мушкилот нуқта гузошта шуд. тадбири мазкур дар доираи амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар роҳи таъмини инфрасохтор дар деҳаҳои дурдаст аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ, кумитаи ҳифзи муҳити зист ва шарикони рушд рӯи даст гирифта шуда барои бештар аз 1000 нафар аҳолии деҳа пешбинӣ гардидааст. дар ҳамин рӯз дар шаҳри левакан ҳамчунин дар доираи барномаи ҳифзи захираҳои обӣ ва рушди моҳипарварӣ дар обанбори сарбанд беш аз 300 000 дона моҳича сар дода шуд. ба иттилои масъулин дар доираи иқдоми мазкур дар дигар обанборҳои вилояти хатлон низ беш аз 1 миллион моҳича сар дода мешавад. татбиқи чунин ҳадафҳо яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатии ҷиҳати рушди соҳаи моҳипарварӣ ба ҳисоб рафта бобати таъмини сабади истеъмолии мардум бо маҳсулоти ватанӣ мусоидат менамояд. боздид аз раванди иҷрои корҳои кишоварзӣ аз ҷумла нашъонамои зироат, яхобмонӣ, обдиҳӣ ва омодагиҳо ба кишти баҳорӣ дар хоҷагиҳои ноҳияи ҷайҳун аз қисмати дигари хат сайр буд. иттилоъ дода шуд ки имсол мувофиқи дурнамо дар ноҳияи ҷайҳун дар майдони 2100 гектар кишти пиёзи барвақтӣ гузаронида мешавад ки то имрӯз дар 1500 гектари он кишт анҷом ёфта дар боқимонда заминҳо кишти навъҳои пиёзи маҳаллӣ ва испанӣ идома дорад. айни ҳол нашъонамои пиёзе ки моҳи сентябр кишт шудааст хуб ва қаноатбахш арзёбӣ мегардад. пешбинӣ мешавад ки аз ҳар як гектар 500-600 сентинер ҳосил ба даст оварда мешавад. дар маҷмӯъ вилояти хатлон дар солҳои охир ба тадбирҳои лоиҳаҳои бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ ва марҳилаи нави рушд ворид гардидааст. афзоиши истеҳсолоти кишоварзӣ, сохтмони иншоотҳои муҳими инфрасохторӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи зиндагии аҳолӣ аз дастовардҳои асосии вилоят ба шумор рафта ин пешрафтҳо заминаи устуворро барои рушди минбаъда ва ояндаи дурахшони вилояти хатлон фароҳам меоранд. бо мақсади фаровонии маҳсулот ва қонеъ гардонидани талаботи аҳолӣ бо маводи босифати ғизоӣ саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ аз усулҳои пешрафтаи парвариш ва истеҳсоли маҳсулот кор мегиранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши гулчеҳраи саттор. бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ ва таъмини сабади истеъмолӣ саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҳар қитъаи замини дар ихтиёр доштаашонро самараноку оқилона истифода бурда аввалан эҳтиёҷоти хонавода баъдан бозорҳои дохилиро бо сабзавоту дигар маҳсулоти ғизоӣ таъмин менамоянд. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Дубеда дар баробари 4 гектар замини боғ ки меваш барои содирот хеле мувофиқ аст дар 28 гектар замин кишти дигар зироатҳоро ба роҳ монда аз истеҳсоли ғалладонагиҳо, полезӣ, сабзавот ва пахта фоидаи хуб ба даст меоранд. бояд ки хоҷагидор таҳлилҳои дохилӣ, таҳлилҳои бозорҳои маҳаллиро дошта бошад. бозорҳои маҳаллӣ маҳал ба кадом намуди зироат эҳтиёҷ дорад. агар мо аз уҳдаи истеҳсоли ҳамон намуди зироат баромада тунем, ҳатман бояд ҳамон намуди зироата кишт, парвариш ва истеҳсол намоем. чунки вақте ки маҳсулоте ба хоҷагии халқи маҳал лозим аст ва аз берун ворид карда мешавад, бояд ки мо инро ба назар гирем ки ворид нашавад, мо истеҳсол кунем. барои чӣ мо имконият дошта бошем онро истеҳсол накунем? албатта ин вазифаи ҷонии мо аст. ҳар як деҳқон бояд таҳлили иқтисодии худша дошта бошад ва вобаста ба анмон таҳлил бояд ки фаъолияти худро ба роҳ монад ва серсоагиро интихоб кунад то ин ки даромади хубе ба каф орад. ба хотири баланд бардоштани нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ саҳмдорони хоҷагӣ аз тухмиҳои босифати истеҳсоли худӣ ва порӯҳои маҳаллию техникаҳои муосири соҳавӣ бо самар истифода мебаранд. истифодаи як чанамуд зироатҳои кишоварзиро ба роҳ монем ки ба ин васила мо метавонем ҳам бозорҳои дохилӣ маҳаллиро ғанӣ гардонем аз маҳсулот, инчунин як миқдор фоидаи ҳисоб гирифта барои пешбурди хоҷагӣ, барои тараққӣ додан, барои ворид кардани технологияи муосири хоҷагӣ ба истифода бидиҳем. ба ҳамин хотир деҳқонон вазифадор ҳастанд ки кишти пахта ёки ғалладониро ба роҳ монанд, бояд ки аз дигар намуди зироатҳое ки барои бозори маҳал талабот дорад ба он ва инчунин он фоида ҳисоб гирифтан мумкин аст,
ҳамин киштиҳои зироатҳоро ба роҳ монанд. дар баробари кишти зироати гуногун дар ҳавои кушод кишоварзон аз усули парвариши сабзавот ва қулфинай бо роҳи обёрии қатрагӣ дар шароити гармхона самари зиёди иқтисодӣ мебинанд. бо истифода аз иқлими мусоид саҳмдорони хоҷагӣ аз истеҳсоли қулфинай низ дар ин фасл манфиати зиёди иқтисодӣ мебинанд, зеро дар бозорҳои истеъмолӣ ба ин меваи хуштам талабот хеле зиёд аст. хоҷагидорон ба хубӣ дарк мекунанд ки дар фасли зимистон ин маҳсулот харидори зиёд дорад. бинобар ин аз навъҳои серҳосилу бозоргир ба таври фарох истифода карда аз оғози зимистон то нимаи баҳор маҳсулоти худро пешниҳоди харидорон мегардонанд. технологияи парвариши қулфинай ба тарзи ба роҳ мондан дар кор ки аз ҳар як ниҳоле ки мо дар ҳамон гармхона ҷойгир мекунем на камтар аз 300 грамм ҳосил бояд диҳад. кишоварзоне ки мувофиқи дурнамо кишти зироатро ба роҳ монда дар як сол аз замини дар ихтиёр доштаашон се ва аз ин ҳам зиёд ҳосил мегиранд, захираи кофии маҳсулот ва рӯзгори ободу осоишта доранд. хоҷагидорон ва кишоварзони шаҳри Саравшан дар майдони зиёда аз 12560 гектар шудгори босифат анҷом дода заминро ба кишти баҳорӣ омода намуда истоданд. ҳамчунин яхобмонӣ дар заминҳои кишт ва боғу токзор идома дорад. гузориш дар ин хусус. соли ҷорӣ кишоварзону хоҷагидорони шаҳри Саравшани Бостонӣ аз майдонҳои корам ҳосили босифату фаровон ба даст оварданд. тавре таъкид гардид, натиҷаи баланди заҳмати шабонарӯзии деҳқонон ва саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ аз шудгори босифати заминҳо ва истифодаи тавсияи олимону мутахассисони соҳа вобастагии бузург дошт. гузашта аз ин, алҳол бо истифода аз рӯзҳои фасли зимистон ҷиҳати ба даст овардани ҳосили фаровони зироатҳои мухталифи кишоварзӣ дар мавсими оянда ҳамарӯза дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Саравшан 60-70 гектар замин шудгори хушсифат гузаронида шуда истодааст. тавре мушоҳида мегардад, шудгоркунии заминҳо бештар ба воситаи тракторҳои тасмачарх амалӣ гардида кафолати нармии бештари замин ва ҳосилнокии баландро медиҳад. назар ба ақидаи олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ва деҳқонони чашмикордон, шудгоркунии заминҳо пас аз ҳосилгундорӣ аз ҳама ҷиҳат фоидаовар буда хоки қисми ҳосилхезу хунукзадаи замин пас аз шудгори босифат якҷоя бо оби борону барф то 35-40 сантиметр ба поён мефароянд ва нисбати нобуд гардидани ҳашароти зараррасон мусоидат мекунанд. тибқи маълумоти фаврии раёсати кишоварзии шаҳри Саравшан то имрӯз маъракаи шудгор дар мазраи 12565 гектар гузаронида шуда, ин амал алҳол низ идомаи ибратбахш дорад. илова бар ин, дурнамои кишти тирамоҳӣ ки феълан сабзиши хуб дораду майдони 7565 гектарро ташкил медиҳад, пурра ба иҷро расонида шудааст. боиси тазаккур аст ки деҳқонони асилии Саравшан дар баробари шудгоркунии заминҳо инчунин яхобмонии майдонҳои боғу токзорро идома дода истоданд. дар ҳудуди шаҳру деҳоти Саравшан ки наздик 6000 гектар майдони боғу токзор мавҷуд аст, маъракаи яхобмониро омили пешгирии камҳосилӣ мешуморанд. аз он ки имсол обу ҳаво нисбатан гарму камбориш ба қайд гирифта шуд, пешгирӣ намудани бедоршавии бармаҳали ниҳолону дарахтон ва нобуд гардидани тухмиҳои киштгардида дар давраи зимистони хушку камбориш аз ҷумлаи тадбирҳои саривақтӣ маҳсуб мешавад. бобати азоби полезӣ танқисӣ накашидани деҳқонон, соли 1966 обандбори Заринруд барои нигоҳдории 55 миллион мукабб метр оби полезӣ сохтаву мавриди истифода қарор дода шудааст ки ҳоло дар ин мавзеъ зиёда аз 8 миллион мукабб метр об захира гардидааст. мо итмом гирифтем ки дар соли 2025-2026 ҷамъовариро дар ғайри мавсимӣ аз ноҳияи шаҳристон бо тариқи канали кушода 17 километр, аз ноҳияи деваштич бо тариқи канали пӯшта 17 километр обро дар обанбори Заринруд ҷамъ намуда деҳқононро бо оби полезӣ дар вақти мавсим таъмин намуд. обанбори Заринруд танҳо барои обёрии беш аз 9000 гектар майдони боғу токзор равона шуда, оби захиравии ин мавзеъ дар фасли зимистон ва дар вақтҳои муайян бо навбат ба кишоварзон ҷиҳати яхобмонӣ ҷорӣ карда мешавад. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Саравшан, Ахбор. ин шабу рӯз барои гузаронидани кишти тирамоҳии зироати кишоварзӣ мусоид арзёбӣ мешавад.
شدگار تیرماهی در زمینهای آبی ناحیه رودکی اجرا گردیده روند کشت تیرماهی در زمینهای للمی جریان دارد. اهل دین شاهاب‌الدین و بهادر قربانزاده گزارش آماده نمودند. بعد از боридани боронҳои рӯзҳои охир ва бо намӣ таъмин гардидани заминҳои лалмӣ кишоварзони ноҳияи рӯдакӣ кишти тирамоҳиро вусъат дода истодаанд. тавсияи олимону таҷрибаи кишоварзон нишон додааст ки кишти тирамоҳӣ бо ҳосили баланду сифати маҳсулоти истеҳсолшуда нисбат ба кишти баҳорӣ афзалият дорад. бо ҳамин мақсад хоҷагидорони ноҳияи рӯдакӣ бо истифода аз техникаҳои тасмачарх ҳар ваҷаб замини корамро самаранок истифода намуда дурнамои киштро таъмин менамоянд. сатҳи шудгори тирамоҳӣ дар заминҳои обии ноҳияи рӯдакӣ пурра иҷро гардида раванди кишти тирамоҳӣ дар заминҳои лалмии ҷамоатҳои Эсанбой, Султонобод, қиблаи ва роҳатии ноҳияи рӯдакӣ ҷараён дорад. дар ноҳияи рӯдакӣ нақшаи шудгор ва кишти тирамоҳӣ 4500 гектарро ташкил медиҳад ки то ба имрӯз зиёда аз 50% он ба иҷро расонида шуд. пас аз боришотҳо дар заминҳои лалмии ҷамоат деҳоти Султонобод, ҷамоат деҳоти Лоҳур, ҷамоат деҳоти роҳатӣ ва қиблаӣ хуб шудгори тирамоҳӣ ва кишти ғалладонагиҳо бо истифода аз тракторҳои тасмачарх бо риояи талаботҳои агротехникаи кишоварзӣ пурра заминҳоро шудгор намуда ва кишти гандум ва ҷав бо маром рафта истодааст. чуқурии шудгор дар ин заминҳо 40-42 сантиметрро ташкил медиҳад ки ин ба талаботи қоидаҳои агротехникӣ ҷавобгӯ мебошад. гарчанде пас аз боронҳои тирамоҳӣ замин намнок гардад ҳам вале қисмати поёнии замин пурра намнок намегардад ва барои намнокии пурраи замин гузарондани шудгори тирамоҳиву зимистона дар чуқурии муайян ва тавассути тракторҳои тасмачарх басо муҳим аст. муҳимтар аз ҳама шудгоре ки тавассути тракторҳои тасмачарх гузаронида мешавад барои зиёд намудани намнокии заминҳо ва ҳаво додани қабатҳои чуқури замин заминаи мусоид фароҳам меорад. тракторҳои тасмачарх зичии хокро камтар менамояд, яъне ковокӣ бисёр мешавад, намнокии борон дар вай бисёртар захира мегардад ва дар вақти гармо ҳамун решаҳо аз ҳамун намнокӣ истифода бурда ҳосили дилхоҳ ба даст овардан мумкин аст. истифодаи тухмиҳои хушсифати ба иқлими мавзеъ мутобиқ яке аз омилҳои асосии фаровонҳосилӣ дониста мешавад. бо ҳамин мақсад кишоварзон аз тухмиҳои баландсифат ва навъҳои гандуми тирамоҳӣ ки аз тарафи олимони соҳа ноҳиябандӣ шудааст истифода бурда истодаанд. мақсади асосии кишоварзони ноҳия ин дуруст ба роҳ мондани кишту парвариши зироатҳои кишоварзӣ ва бо ин васила баланд бардоштани ҳосилнокӣ мебошад. рушди соҳаи кишоварзӣ аз вазъи боду ҳаво хусусан боришот вобастагии зиёд дорад. дар ноҳияи Файзобод бо мақсади мутобиқсозии соҳа ба раванди тағйирёбии иқлим аз ҷониби мутахассисон тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда мешавад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. тағйирёбии иқлим, камбориш омадани соли равон, хушксолӣ ва гармшавии сайёра дар истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзии давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла ба ҷумҳурии Тоҷикистон бетаъсир намемонад. бо мақсади таъмини устувори бозори истеъмолӣ бо анвои ғизоӣ олимону коршиносони соҳаи кишоварзии мамлакатро зарур аст дар ин ҷода тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намоянд. хушбахтона боришоти борон ва барфи аввали чанд рӯзи охир умеди аҳли заҳмати ноҳияи Файзободро барои дарёфти ҳосили фаровони соҳаи кишоварзӣ боз ҳам қавитар намуд. ин шабу рӯз кишоварзон ва боғдорони ноҳия найдони заминҳои барои кишт пешбинӣ гардидаро шудгори хушсифат гузаронида киштаҳои ғалладонагиро обёрӣ менамоянд. аз рӯи тавсияи кишоварзон обёрии мавсими зимистон яхобонӣ барои фаровонҳосилӣ ва боздеҳи замин мусоидат менамояд. хоҷагии деҳқонии Умеда ки дар минтақаи болоии ноҳияи Файзобод қарор дорад ҳамасола дар рӯёнидани ҳосили баланди картошка ва мева ба дастовардҳои шоён ноил мегарданд. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Умеда боришоти барфи аввали мавсими сардиҳои соли ҷориро муждаи нек арзёбӣ намуда бо умеди ба даст овардани ҳосили баланди маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ ва боровар гардидани майдони боғи хеш аз тадбирҳои яхобмонии хуб истифода менамоянд. бештари заминҳои мавзеи болоии ноҳияи Файзобод дар кӯҳпораҳо ҷойгир аст. барфи борида ки айни замон ин мавзеи кӯҳистони ноҳияро фарогир мебошад майдони заминҳои шудгорнамудаи кишоварзони ноҳияро намнокиашонро боз ҳам дучанд хоҳад кард.
این عامل و تدبیرهای راهاندازی نموده کشاورزان و باغداران و خواجگیداران ناحیه با مقصد رفع مشکلات خشکسالی و زمینه مساعد فراهم آوردن برای حاصل بلند زراعت‌های سایه کشاورزی در سال آینده و سهم گذاشتن در تامین بازار استعمالی با محصولات نیازی اول ارزیابی کرده می شود. محمد علی عبدالکریم، ایوب محموراد، خیرالله خالمومینزاده، فیض‌آباد، اخبار. زنان و مادران تاجیک در همه دور و زمان نگاهدارنده رسم آیین و عنعنه‌های مقدس ملت هستند. در زمان صاحب استقلالی در کشور لباس ملی تاجیکان احیا گردیده زنان و جوان دختران منطقه‌های گوناگون کشور بخصوص ولایت ختلان با ببر نمودن اطلس و ادرس، چکن و دیگر لباس‌های زیبای ملی در معرفی فرهنگ و آیین تاجیکان حصه ارزشمند می‌گذارند. شرحی بیشتر در گزارش همکاران ما. لباس ملی یکی از نشانه‌های اساسی فرهنگ و تمدن، انعکاس کننده رسم و آیین، نشان زیبایی پرستی و افتخار هر یک دولت و ملت دانسته می شود. زن مادر تاجیک از ازل فرهنگی خیلی والای لباس پوشی داشت و در هر یک جشن و مراسم و جایهای جمعیتی لباس‌های مخصوص آماده کرده و به بر می نمودند. چون دیگر منطقه‌های مملکت زنان و بانوان و جوان دختران ختلان زمین لباس‌های ملی از قبیل اطلس و ادرس و چکن را همیشه به بر می نمایند. زیرا لباس ملی با حسن زنی تاجیک زیبایی دیگری را هدیه می سازد. وقتی که سخن از لباس ملی می رود، سیمای زن مادری تاجیک با سر و لباس خاصه و زیبای خیش پیش نظر می رسد و واقعا عالیه بودن آن را به هم نمایانتر می سازد. محض با شرافت هنرهای دستی بنظیر این عنعنه تا امروز زنده مانده است که همچون یکی از ارزش‌های والای فرهنگی به آیندگان رسیده است. ما مردم تاجیک که صاحب فرهنگ ملی هستیم، زنان و دختران تاجیک باید لباس ملی تاجیکی را نه تنها در جشن و مراسم ها استفاده برند، بلکه در خانه، در جای کار، در توی معرکه ها نیز لباس های ملی تاجیکی را به بر نمایند، زیرا لباس ملی محض زیبنده دختری تاجیک می باشد. وقت‌های آخر تمایل بیگانه پرستی و به فرهنگ بیگانه میل نمودن زنان و جوان دختران کشور تشویق لباس‌های بیگانه در بعضی از شهر و ناحیه‌های مملکت نیز به یک روند تشویش‌آور تبدیل یافته است. این مسائل هر یک پدر و مادر را وادار می‌سازد که آداب لباسپوشی را از خانه آغاز نموده در ذهن و تفکر فرزندان حس میهندوستی و ارج گذاشتن به فرهنگ ملی را جای دهند. تاریخ گواه از آن است که زن و مادر تاجیک در همه دور و زمان پاسدار آیین و عنعنه‌های مقدس خلق و ملت به شمار رفته. یکی از نشانه‌های اساسی و معرفگر فرهنگ و تمدن هر یک دولت لباس ملی او به شمار می‌رود. ما نیز در وطن محبوبمان تاجیکستان عزیز لباس‌های ملی زیاد داریم. از آن جمله اطلس و ادرس سوخت، چکن ختلان، گلدوزی‌های نوتکرار ناحیه رشت که با پوشیدن آنها زن و مادر تاجیک جذابیت دیگر پیدا می‌نماید. نگریسته به این ما باید از تقلید از پوشیدن لباس بیگانه فرهنگ بیگانه دست کشیم تا اینکه لباس ملی خود را میراث به نسل نو گذاریم. بلند برداشتن مقام و منزلت لباس ملی از زنان و بانوان وابستگی عمیق داشته با دستان هنرآفریشان می توانند باز هم لباس‌های زیبای ملی را تشویق نمایند. در ولایت ختلان هنرمندانی هستند که با آماده نمودن لباس‌های ملی تاجیکی مشغولند و به این وسیله جوان دختران زیادی را به آموختن هنرهای دوزندگی و بافندگی جلب می‌کنند. چکن تاجیکان به فهرست میراث غیرمادی یونسکو وارد گردیده شهرت جهانی را کسب کرده است. محض چکن تاجیکان محصول دستان مادران بوده امروز عنعنه لباسپوشی تاجیکانه حفظ می‌گردد. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، دولت فیض الله، ولایت ختلان، اخبار. در اکادمیای ملی علم‌های تاجیکستان رویداد مهم فرهنگی رونمایی کلیات 6 جلده میرزا ترسونزاده یکی از ادیبان بزرگ ادبیات معاصر تاجیک برگزار گردید. جهانگیر سفرعلیزاده گزارش می‌دهد.
бори аввал куллиёти қаҳрамони тоҷикистон, шоири халқии тоҷикистон, васофи сулҳу дӯстӣ Мирзо Турсунзода дар 6 ҷилд ба нашр расид. куллиёти шоир дар маҳфили навбатии хират дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон рӯнамоӣ шуд. Олимону муҳаққиқони Институти забон ва адабиёти ба номи Рӯдакӣ мегӯянд, ба шарофати соҳибистиқлолӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаву илмдӯстонаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, куллиёти Мирзо Турсунзода ба таб расида ба дасти дӯстдорони каломи баде мерасад. куллиёти 6ҷилдаи Мирзо Турсунзода ки имрӯз рӯнамоӣ шуд, намунаҳои беҳтарини ашъор, мақолаҳои адабӣ, хотирот ва асарҳои публисистии Мирзо Турсунзодаро дар бар мегирад. гуфта шуд ки омода намудани куллиёт чандин соли заҳмати дастаи олимон ва муҳаққиқони Институти забон ва адабиёти ба номи Рӯдакиро дар бар гирифтааст. Турсунзода як шахсияти, як шоири миллӣ ва як шахсияти ҷаҳонӣ буд. аз дигар ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ ва кишварҳои ҷаҳон агар осор, маводу мақолаҳои нашр кардаи ӯро ҷамъоварӣ кунем, теъдоди куллиёти устод аз 20 ҷилд бештар хоҳад буд. яъне имрӯз аввалин гом, аввалин қадам гузошта шуд ва мо хушбахтона куллиёти 6ҷилдаи қаҳрамони Тоҷикистон, шахсияти миллӣ ва байналмилалии худро дар даст дорем. иштирокчиён зикр намуданд ки нашри чунин куллиёт ба насли имрӯза имконият медиҳад ҳаёти ҷамъиятӣ, сиёсӣ ва фарҳангии Мирзо Турсунзодаро аз наздик биомӯзанд ва аҳамияти мероси адабии ӯро дар рушди худшиносии миллӣ бештар дарк намоянд. рӯнамоии куллиёти 6ҷилда на танҳо ҳамчун як чорабинии илмӣ, балки ҳамчун арҷгузорӣ ба шахсияти бузурги адабиёти тоҷик дониста шуд. рамзгузории электронии молҳо ин усули муайянкунӣ ва пайгирии молҳо бо истифода аз рамзҳои рақамӣ мебошад ки ба ҳар як воҳиди мол пайваст карда мешавад. бо ин мақсад хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон даст ба кор бурда дар ин самт корҳои заруриро сомон доданд. гузориши Фахриддини Муҳаммадюсуф дар ин хусус. стандартҳои муосири замони соҳибистиқлолӣ талаботи рӯзафзун аст ки бо ҷорӣ намудани низоми самаранок ва судбахш татбиқ мегардад. рамзгузории электронии молҳо дар доираи иҷрои барномаҳо ва стратегияҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рақамикунонии бахшҳои иқтисоди миллӣ ва мутобиқгардонии расмиёти гумрукӣ ба меъёрҳои байналмилалӣ, хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштирокшуни фаъолияти иқтисоди хориҷӣ дар иртибот буда баҳри ташаккули механизми самарабахш тадбирҳои муассир меандешанд. ширкати Нури Муқаддас бо таҷҳизотҳои электронии муосири имрӯза имконият дорад дар давоми як шабонарӯз аз 10,000 то 2 миллион тамгагузории электронӣ яъне QR-кодро чоп намояд. барои таъмини талаботи бозори дохилӣ чопи рамзи электрониро яъне QR-кодро пасе намояд. дар ин замина низоми рамзгузории электронии гурӯҳҳои муайяни молҳо ҷорӣ гардида баҳри баланд бардоштани сатҳи шаффофияти гардиши мол, таҳкими назорат ва мутобиқ намудани равандҳои гумрукӣ ба талаботи замони муосир марҳила ба марҳила татбиқ мегардад. масалан аз 1 июли соли 2024 рамзгузории электронии тамокии коркардшуда, маҳсулоти дорои никотин, сигараҳои электронӣ, ҳамонамуди спирт ва машрубот, инчунин нӯшокиҳои энергетикӣ оғоз гардида буд ки ба шаффофсозии гардиши мол, пешгирии муомилоти ғайрирасмӣ ва баландбардоштани назорати давлатӣ нигаронида шудааст. дар ин самт хадамоти гумрукӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи гурӯҳи корӣ бо намояндагони ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди технология груп ки ҳамчун оператори расмии пайгирнамоии муомилоти мол муайян шудааст ҳамкорӣ менамояд. дар ин замина воҳидҳои сохтории гумрукӣ ҳангоми баррасиятдарории гумрукии молҳои ҳатмӣ рамзгузоришаванда рамзи электронии датаматриксро мутобиқи талабот амалӣ менамояд. дар асоси имконот ва низоми ҷорӣ гардида аз 1 январи соли 2025 рамзгузории электронии молҳои тиббӣ низ роҳандозӣ шудааст. бо дар назар дошт тартибе ки қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардидааст, рамзгузории электронии молҳо раванде мебошад ки қаблан бояд субъектони фаъолияти иқтисоди хориҷӣ аз оператори рамзгузории электронии молҳо рамзҳои ё ба истоҳ QR-кодҳои дахлдорро дастрас намоянд ва онҳоро қаблан ворид намудани мол ба ҳудуди гумрукӣ ба молҳои худ насб намоянд. ин раванд фароҳам меорад ки мол ҳангоми воридшавӣ бо QR-код рамз насб гардида бошад ва мақомоти гумрук маҳз бо ҳамин QR-код молро ҳамонанд месозад.
айни замон низоми иттилоотии мақомоти гумрук бо низоми мақомоти андоз пурра ҳамгиро буда маълумоти марбут ба расмиятдории гумрукии молҳои рамзгузоришаванда ба таври ҳамарӯза ба мақомоти андоз низ пешниҳод мегардад ки чунин тартиб назорати самаранок ва пешгирии қонунвайрокуниҳоро фароҳам меорад. ин механизм дар баробари баландбардоштани шаффофияти фаъолияти соҳибкорон ба такмили низоми баҳисобгирии гумрук ва андоз пешгирии гардиши молҳои ғайристандартӣ ва тақвияти амнияти иқтисодӣ мусоидат менамояд. бо татбиқи пурраи система интизор меравад ки сатҳи масъулияти истеҳсолкунандагон ва воридкунандагони молу ашё бештар гардад ва истеъмолкунандагон имкони санҷиши мустақими маълумоти маҳсулотро тавассути смартфон дарёфт менамоянд. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хадамоти гумрук ва кумитаи андоз мақомоти давлатии ваколатдор оид ба рамзгузории электронӣ ва назорати истифодабарандагони гардиши молҳо муайян карда шудааст. ҳангоми иҷро нагардидани талаботи рамзгузории электронӣ мутобиқи моддаи 606 прим 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон нисбати шахсони мансабдор, соҳибкорони инфиродӣ ва шахсони ҳуқуқӣ ҷавобгарии маъмурӣ дар шакли ҷаримаи маъмурӣ татбиқ карда мешавад. роҳандозии чунин система барои мутобиқ намудани инфраструктури бозор ба меъёр ва стандартҳои байналмилалӣ мусоидат намуда барои ҷалби сармаягузорӣ ва рушди рақобатнокии истеҳсолоти ватанӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. бинандаҳои гиромӣ ин буд нашри муфассали барномаи тиловати ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем.